Здравствуйте! Сегодня мы с каналом Абдулла Тичи хотим обсудить еще одну очень важную тему – тему штрафов. Как вы знаете, если у вас есть два штрафа, вас могут выдворить из территории Российской Федерации и закрыть въезд в Россию на 3-5 лет. Как устроено? Если вам выписывают штраф, неважно за что, возможно, вы ехали на автомобиле и нарушили правила дорожного движения или пешеходом перешли дорогу на красный свет, так или иначе, вы сделали правонарушение и вам выписывают штраф. Если вы вовремя оплатили этот один штраф в течение 2 месяцев, соответственно, проблем никаких нет. Но если вы его не оплатили, а просто взяли и выкинули эту бумажечку, существует статья в административном кодексе, которая подразумевает за собой наказание за неуплату штрафа. Если вас где-то остановили, увидели, что вы не оплатили первый штраф, соответственно, вам выписывают второй штраф за неуплату первого штрафа. Вот. Вы должны понимать, вас выдворяют за 2 штрафа. Часто люди говорят: вот я оплатил 2 штрафа, но меня все равно выдворили. Оплата штрафа ни на что не влияет. Если вы совершили нарушение 2 раза в течение 3 лет, вы все равно считаетесь нарушителем. Поэтому наш совет: если вы получили 1 штраф, вы должны его сразу же оплатить. И старайтесь не получить 2 штрафа, потому что вас выдворят с территории Российской Федерации с запретом на въезд. На этом сегодня все. Подписывайтесь на канал Абдулла Тичи. Ассалому алейкум ба ҳама нафарҳое ки канали моро тамошо дорен, дастгирӣ мекунед ва комментариҳои хуб менависе. Ростӣ дер видео мепартом, ёдтон мекунам. Ака намедонам, омӯхта шидагим ҳамин корда, дар комментариҳотона в общем зиқ мешам, дер видео мепартом ва аэропорт омадед ва дар қарор дорем. Чӣ хеле ки дар комментариҳои пештара хоҳиш мекардем, ки дар бораи штраф, дар бораи депортатсия маълумоте аввали видеода тамошо кардем. Умедворам, ки апаи Иринамон фаҳмондагиайтона баъзе ҳолатҳоша шумо да фаҳмонам. Барои ки мо видеоро мегирифтем, ҳам хе мепартофтем, баъд менавистанд, ки мо як гала штраф дорем, ина рафта омадаистем. Барои ҳаму камтарак оддӣ карда мефаҳмонам. Мақсад законуш қатӣ 2 штраф дар номтон ки шава, депортатсия мекунанд. Бале, ҳастанд одамҳое ки 5та 10та доранд, мераванд, меоянд. Ва дар аэропорт чӣ ҳолатҳо шидагие, ки худмон пассажирда билет гирифтем, бародари тоҷикда рафт Армения, аюс даромадан намонданша, барои ки вақти баромадан уже въездаш запрет буд. Ва 2 рӯз пеш бародарҳое ки мисол ба мошин роӣ мекарданд, якташ занг зад, гуфт ки бале, ҳолате шид ки границаи Қазоқистона медрояву аюс бигем Россия даромадан намемонандшон. И хеле ҳолатҳоям мешавад. Мақсад ки пеш ай ӯе ки граница пересекать мекунед, як бор въездотона проверка кунед, хубтар ай. Ҳолатҳое буд ки Тоҷикистон рафтан, течение 3 моҳда бо гаштани Москва омадан, даромада тонистанд, бале, вале гаштан, баъдан регистрация кардан, рафтан, вақти патент спорида гуфтан въездтон запретай. Мисол ҳама ҳолатҳо шидагия, ирам дар назар бигирен. Ва чун ҳама вақта бо номерома реклама мекунам, барои билет ай ки ҷой ба ки ҷой боша занг мезанем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем бигирем. Ай 8 то 11 ҷавоб метиҳем. Мешава ҳолате ки дар номер прямой да успеть намекунем, дар WhatsApp нависе ё ки голосовой моне, ҳатман ҷавоб мегардонем ва билет ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор боша мегирем. Ва агар ягон саволҳои дига боша, мисол барои въезд, в общем дигаву дигаш, метавонед дар комментария нависе. Бо апае ки дар аввал видео кард, хоҳиш мекунем якта дига видео куна. Боқӣ дастгириро ёд намеброре, комментария, лайк, ҳар як коммент, ҳар як лайки шумода чеҳраи ман ҳуй мешавад. Боше ҳаматон.